ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинони канали Саудо ТВ 01, мардуми дураи ватан. Имрӯз числа 21 сентябри соли 2025 сол навор кардем навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Тоҷикистон пешкашон мекунем. Бачаҳои азиз, лайкҳоро бимонен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен, WhatsApp барои қабули реклама. шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе бошад, дар WhatsApp рӯӣ кунен, рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Дар YouTube, TikTok, Instagram ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат савдо карда кортонро ба охир расонем. Чунки наворҳои моро ҳаррӯза мардуми хонахар, заминхар ва квартирахарро тамошо мекунанд. Лайк монен, фикротона комментария карда монен. Аз куҷо то чанд сума хона, замин ва квартира шумо дар коре комментария нависомон баша азиз. Наворро сар мекунем, тамошо кунем. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузоперевозки Акаи Хуршеда тавассиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. Борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш худон баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо борҳо бурда мешавад: Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самто борҳоро рӯӣ мекунанд. Марҳамат аз номи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунем. бача азиз, дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ваҳдат дар пеши Ситора, наздикии бозорчаи Гулистон, дом 7 этажа, хонаи мо дӯстон дар 6 этаж қарор дорад. Видеоро тамошо кунед. Хушрӯ карда амира худам видеонавор кардама, ина пешкаштон кардастам. бачаҳо арзиш 340,000 сомонӣ мега, боз якчунин арзон мешавад. бачаҳо 340 та худо хоҳад аз номи канали мо ки занг заден, бо арзонтон мекунам. WhatsApp дасти рақамош дар рӯи экрани шумо, боз маълумоти пурраша бигирен. ин ҳами ҳолат кардагия дидастен кадом ҳолат чӣ хел қарор дорад. ҳоҷатхона баъния якҷоя, байни кухни ду тараф хона мешавад. хонаҳо калон калон бачаи азиз. мактаб, масҷид, магазин ҳамаш где-то 100 метр мега дурай. алиши вариантҳоро пешниҳод кунен. дар Душанбе хона боша, агар алишам мешава, кредит намешава, фақат ба суми нақд 340,000 боз арзон ҳам карда мешава. бачаҳо занг зада пурсоншин аз номи канали мо Саудо ТВ. далши видеоро тамошо кунен. ирӯза навори мо, агар хато накунам, 7 дона ёки 8 дона хонаҳо ҳаста ки пешкаши харидоро кардагем. тамошошон кунем. бача азиз, дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ дар ҳолати коробка дар ноҳияи Ёвон, поёни прокуратурада қарор дорад. тамошо куненда беҳтарин квартира. квадраташ 36 квадрат метр, комната як ҳуҷрагаи 36 квадрата, 4 этаж, документҳо 100%, нарх 195,000 сомонӣ. ремонт чӣ хел мебинед надорад коробка. район Ёвон, поёни прокуратура. хуб, новостройка маълумоти пурраша метавонен дӯстон дастрас бикунен. ина трасса 195,000 нархи соза. бачаҳо бо дӯстон квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Ёвон аишам, улица Лесноида қарор доштааст. дӯстони азиз, хуб, сехонага масоҳати 60 квадрат метр, сехонагаи 60 квадрата, доми 6 этажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. нарх 390,000 сомон. се хона 60 квадрат, не ки просто ремонтҳои зур қатӣ кардагия. 390,000 ҳам суми кам нест. нормальни сена, нормальни ремонт дар доми зур. хона бо ҳама чизи чорааш савдо карда мешавад. ина марҳамат, занг бизанен, барен ҳамин хонара 390,000 биспорен, полни хонара бигирем. бача азиз, ин ҳамин ҳолат. дига чӣ кор кунем? ҳамин Саудо ТВ ҳаррӯза навор мекунад, хонаҳоро равон мекунанд, хонаҳоро қабул мекунем.
пешкаши харидорое ки чашмошон чор моро тамошо мекунанд хушо ба ҳолшон не ки лайк намемонанд. дар рафти тамошои навор бачаҳо лайкҳоро гузорен, дар канал обуна шен, фикротонро комментария кунен. мо ки дастгирӣ кардем шумо ҳам дастгирӣ кунен. а бачаҳо биҷинбен лайкҳо қатъи поддерживата фурӯмӯш намекунем бачаҳо. агар ба ҷои шумо мешудам маҳози лайк мемондам бачаҳо. ча боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки 3 сотих 4 ҳуҷра деҳаи Иттифоқи ноҳияи Рӯдакида қарор дорад. нарх 298,000 сомонӣ. ин ҳамин ҳолат 298 мегам. ватсапшон 8156 ахири ватсапи соҳиб мулк. ноҳияи Рӯдакӣ деҳаи Иттифоқ наздики мошинбозор тақрибан 2 истгоҳ остановка булудтар. хона дар 3 сотих замин сохта шудагӣ дорои 4 ҳуҷра, ошхона, ҳаммом, тагхона иборат мебошад. ҳамаш дар якҷоягӣ дар дарун ҷойгир мебошад. таъмир ҳуҷраҳо яъне ки падабои тайёранд. об свет ҳуҷҷат доранд. марҳамат дӯстон маълумоти пурраша бигирен. аз куҷо чанд сотих чанд квадрат хона дар кор комментария кунен. мо комментҳои шуморо ждат мекунем бачаҳо. жду комментария мегӯяд ку ба русӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навобатии мо бачаҳо азиз астае ки 3 ҳуҷрага 3 сотих замин маҳаллаи хатти роҳ мегӯянд. шаҳри Кӯлоб 330,000 сомонӣ нарх. ремонт дараҷаи олӣ. беҳтарин ремонт кардагӣ. рақамҳои ватсап ахириш 4 та 7 метавонед муроҷиат кунед. хона бо 80% чизу чораш фурӯхта мешавад. 2 то кондитсионер, 2 то телевизор плоский, 1 то шифонер, 1 то мебел комплект, 1 то холодильник бо далчи чанд чизҳои дигар дар долон. яъне ки долони 15 ба 3 дора, калидори 7 ба 280, кухни 3 ба 320, ҳаммом 180 ба 3. боз як ҳаммоми иловагии дигар дар берун дора. 3 хона дора, ҳамаш 5 ба 3. ремонти дарунаш ҳаст. квартираи фурӯшӣ бачаҳо чӣ хеле ки тамошо кардесен Саудо ТВ ҳаракат карда мулоим карда хушо карда фаҳмондестай ки ҳоҷат ба аз пеш рафтан мисол ба соҳибмулк занг задан нестай бачаҳо азиз. ман чизе ки ҳаст хушрӯ мефаҳмонам. хушрӯ гӯш кунем баъд рафта аввал занг занем баъд рафта бинем. як ҳуҷрага квартира 2 этаж ки масоҳати 34 квадрат метр. глазной балниса ноҳияи Сино шаҳри Душанбе қарор дорад. ватсапшона мегзорам. срочно як хонага 34 квадрат метр дар 2 этаж, дом кирпичный, 3 этажа, ремонташ средний, глазной балниса. хоб назди домои МВД беҳтарин район мега. маълумоти бештар бо телефон. нарх 435,000 сомонӣ. дӯстон квартираи фурӯшӣ астае ки як ҳуҷрага квартира 1 этаж 32 квадрат метр дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. нарх бошад 429,000 сомонӣ. срочно 1 этаж 1 ҳуҷрага 32 квадрат плюс подвали ами хона мега 1 этаж плюс подвал. ноҳияи Сино доми 4 этажа хона дар 1 этаж қарор дорад. пушти кинотеатри мега Арион. ин ҳамин номерода занг дар рақамҳои 9604 маълумоти пурраша бигирен. лайкҳоро монем бачаҳо, поделитса, подписатся, хонаҳотонро видео карой кунен. мо дар 2 канали Саудо ТВ реклама мекунем. тиктоки Инстаграм реклама мекунем. ҳаракат кард дар кӯтоҳтарин муддат саудо карда кортонро бо хӯд барасонем. зинда бошен. равад ки моро ҳар рӯза тамошо мекунем бачаҳо.